вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 14 июл бо нашри гузориши видеои бозпурсии гумонбар дар қатли Руфейда иноятоваи 8 соларо нишон дод. навори мазкур дар манзили зисти гумонбар Раҳматулло Гадоеви 30 сола сабт шудааст. аммо маълум нест баёноти фарди муттаҳам ба ҷиноят таҳти чӣ шароите сабт гардид. дар гузориши видеоӣ гуфта мешавад ки рӯзи 4 июл Руфейда ки дугонаи духтари Гадоев будааст барои бозӣ ба хонаашон меояд. аммо Гадоев ки дар ҳолати мастӣ қарор доштааст аз набудани аъзои оилааш дар хона истифода бурда ноболиғро буғиву таҷовуз мекунад ва сипас бо корд ба қатл мерасонад. дар ин гузориш омадааст гумонбар барои пинҳон кардани изи ҷиноят ҷасадро ба дохили ҳоҷатхонаи назди манзили зисташ партофта аз болояш сангу хок мерезад, хунҳои рехтаро бо об тоза мекунад. нисбати Гадоев бо иттиҳомҳои таҷовуз ба номуси духтари ба синни 14 нарасида ва одамкушӣ парванда боз шудааст. аз рӯи ин иттиҳом ба Раҳматулло Гадоев то ҳабси абад таҳдид мекунад. дирӯз Юсуф Раҳмон, додситони кулли Тоҷикистон, дар нишасти хабарӣ гуфта буд ки парвандаи гумонбар дар куштори Руфейдаи 8 сола рӯзҳои наздик ба додгоҳ ирсол мешавад. таҷовуз ва қатли Руфейда Иноятова, сокини шаҳраки Навободи ноҳияи Рӯдакӣ, вокунишҳои тундеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. баъд аз ин воқеа намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз Маҷлиси Миллӣ талаб кард ки ҷазо барои дастдарозӣ нисбати ноболиғон шадидтар шавад.